Ассалому алайкум тамошобинони азизи канали Маъмур Азия. Имрӯз панҷшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Калхозобод Ҷалолиддини Балхӣ панҷшанбе бозори Узун. Дар ин видео сёҳбат кардем гоҳҳои гусаладор, ғуноҷин, гусала, буқачао ҳамаи намуди мол ҳаст. Буқои калон отдельни видео мешавад, қатъи моли майда. Килош аниқошам ҳаст, савдошидагишам чизеро ки нархш аниқ шидагиай кадом мола бировардагием. Хоб баъд дар описание ва дар комментарий рақами корти миллӣ мешавад, кадометон имконияти дастгирӣ кардан дорен барои роҳкиро метавонед ки дастгирӣ кунед. Мушкили ҳамия ки кадометон шароити дастгирӣ кардан дорем. Рақами корти миллӣ дар описание, дар комментарий, дар экрана мемонад. Роҳгирода дастгирӣ кунед. Нагоҳи гусаладор чорум гусала шудааст. Буқача як рӯза 5-6 литр шир. Нархиш 14 та? Нархиш 14000 боз савдо мешавад. Бозор чанд ка дода? 11 бозор нарх кардагия. Буқачаш соза. Молам бад нест. Қад баланд, сия. 100% гарантӣ. Хоб мана гоҳи гусаладорро бинед, Карпат, швед. Хоб мана гусалаш ғуноҷин будааст. Сеюм гусалаша, сеюм зойд. Хоб шириш 10 литр. Нархиш 18000 муомила дорад. Бозор чанд када ка? Бозор ягон чӣ кад? Унтер 14000 бозор нарх кардагиам. 14000 10 литр шир. Моли швед. Хоб мана о моли швед. Нархиш 10000 будааст. Фарбе мана. И кунҷора хӯрдаги ака? Кунҷора хӯрдаги фарбе. Қисира? Моли қисир мана 10000 гуфтаста муомила дора. Бо гуфти соҳибаш ягонта зоидаги набудааст. Бозор чанд када ка? Бозор ягон чӣ ка? 8500 бозор нарх кардагиам. 8500 мана. Хоб мана моли навбати мо гови буғуз. Ҳоли буғузай бо? Чанд моҳа? 5 не аку ростша бигем да. Аниқ нест карочи. Мана хоб шашумушта буғуз. Буқа рафтага оли чанд моҳаш аниқ нест. Ё 4 моҳа ё 5 моҳа ҳама атроф. Нархша хоб наи ака хоб 59 кадеста мана 5900 гови пир. Хоб мана гови гусаладор чорумзой буқача мана. Сути қанча ака? Bir kunda yo bir vaqt? Bir vaqt. Xo'p, як рӯзда то 8 литр. 4 литр як вақта медодааст. Xo'p, дуюм вақт 3 литр кам 7 литр yo 6 литр як рӯза шир дора. Xo'p, бозор қанча қилdi aka? 4800 бозор кардагиам. Хайрам. Xo'p, mana go'y gusalador. Yo duюм yo seymzoid buqacha. Shir chand qa? 5 litr. Jak rӯзда? 5 litr shir mana. Narxish 11000 bo muomila dora. Bozor chand qa? 10000 bozor kadast. Rost boʻsha agar. No moli shved. Gusalash ғуноҷин дар 9000 рози савдо кардастан, вале додаги нест. Мана моли швед қад баланд. Хоб 9000 пурсидаста додаги нест. Хоб 13000 гуфтаста ира.
خب mana g'unojini bine g'unojini zoti 7000 гуфтестай бо муомила доштааст. Бозор 5500 кадага 5500 бозор кадааст. Г'уноҷини қисе. Хоб мана буқачара бине. Буқача айда. Нақша 4 та гуфтестай 4000 бо муомила дора. Бозор чанд кадода? 35 бозор кадааст. 3500. Не буқачара. Хоб мана гови швед якта гусала кадаги дааст. Дуи мушта 5 моҳа буғуз. Нархиш 10000 бо савдо мешавад. Бозор чанд кадака? 8300 бозор нарх кадаги мана. Телефон номера метия ка? Гап зан. 917 74 31 32. Харидор бошам, марҳамат. Адрес ҳами Колхозобод. Хоб мана дутта буқаи средни барои бастана мешавад. Нархиш 7000 будааст. Бо муомила дора. Бозор чанди кадаҷи? 6300 бозор кадаги мана. Корпуси қафора мешомите. Мана. Дутта буқаи фасон. Хоб мана буқаи сия. Пача бигема мешавад. Хай калонтараю. Ҳоз 1 минут. 8000 будааст. Нархиш муомила дора. Бозор 7000 кадаги аст. Наи буқачаи ала. Чанд гуфтен ака? 6000 муомила дора бо. Чанд кад бозор? 5500 бозор кадаги аст. Корпуси қафора мегирем. Буқачаи соза. Мана буқара бине. Хай хирс айда, хирс. 7000 будааст. Нархиш бо муомила дора. Чихел хирс монанда. Бозор 6000 кадаги аст. Тамошо кунед. Қай тарвел, стона ғаус. Чира? О, мана буқачара бинед. Буқачаи швед. 7200 гуфтена? 7200 муомила дора бо. Бозор чанд кадака? Шашини бозор кадаги аст. 6500. ира бигирен меарзада мол мешавад. Мол. Хоб мана дутта буқача 4000 будааст. Бо муомила дора. Чанди кад бозор? Хоб изарда 37 ну калоништа 38 кадаги бозор. Дутта буқача. Ча? Мо 5 гуфтесем 43 42 пурсидестиям. Ира чи? Ямами. Ямами, 5000 будааст. 43 44 42 бозор пурсидестай мана. Дутта буқача. Мана г'уноҷини сементалай белегаловаям хеле. Чанд гуфтед севиним? Чанд кад бозор? О. Бозор чанд кад ака? Ё съёмкага. To'g'risini ayting faqat. Qilgan yo'qmi? Bozor oli chinakada aslan. Xo'p, mana bitta gusola moda budasi xunojin 26 ha ish. Va ishchi? O'sha 23 mega. 23. Bozor chand kadba? Nayra. Bishida nadoda. Ha, bishida bozor kadas nadoda. Mana gusolara. سه ماه budasi. Va ishchi? Ish dumoa. Xeyli mayli buda. Ish dumoa, ish se moa. Yagon dilit nadara. Mana bitta buqa, qachoy, fason. Ha. Lay har disham. Ay zot mana. Xo'p, 4000 har disha yak joya pulsida istaymaga 8000 da nametmaga. Yagonsun push mekanı. Xo'p. Ay bu fason bular bu. Bacha.
Ya o zaman bu ay bana bedin. Ne işe ona 34 kılığına bu kadar zarda. 3400. 400. İşve çan şidaka? 50 چند قد بزرگ؟ 5310 معامله دو رابطه شوید 48 نیم بزرگ کدگی اینه خب من این بکره بینین خب 49 کدام بزرگ؟ 4900 بزرگ کدگی 5 نیم گفته است من پرودای اعلی Kay o yanda da oraya.